Рафт. Бародаро, ассалому алайкум. Мо хайн ҳозирем, клиника даем. Омадем раи Муҳаммад бародара, дасташ ғалти дай лестница. Ина бародармон Берузҷон овардмон, доктор да ҳамиҷа чӣ да. Айна гузаштем рентген да, иншолло ба амри Худо. Ина доктор мега, созай, рентгенаш нашикастай, даст ягон ҷо чӣ нестай. 100% будай. Соза, рентгенаш аҷоибота. Фақат лат хӯрдагия, иншолло. Неки камтар нарх навош қиматтар будаесем, клиникара 1850 як тарафш будастай. Амура якта агар мо дастгирӣ кунем, ҳамин бародар мегӯям, аз замина гирифтам, иншолло якта клиника месӯза барои маркази тоҷико, дастгирӣ мекунам. Мисол, дар Москва замин ҳамаш ҳастай, дастгирӣ мекунам, иншолло. Бародаро да дастгирӣ кесем, мо дастгириш мо дар расид. Ай ёрдам кунем, бачо, кадомид метонен, 1000 сума, 500 сума, ҳичи нестай, аммо ҳис кунен, я обед кардем, дастгирӣ кунен ҳамин бародар да, ҳамун клиникаша иншолло бисоза. Неки подписаться кунед, самое главное, канала бихезунед, лайк монед, тамом, ай шумо лайк, тамом. Доктор дар хизмати бародарои Москва да, хай подмосковиён бародара мебаранд дои. Бепулу дуо кунен. Ина нигоҳ кунед. Я лайк монен. Я проекция ки мақсад мо рентген кардем, 1850 рубл шид, 1850 рубл шид. Агар мо мақсад ҳамин бародарое ки мисол подписаться кардаган, ҳамино агар дастгирӣ кунанд, иншолло мо як здание хуб мебардорем бо ҳамин мошиное, как ёрии таъҷилӣ ба ҳамин Москва, Московский область, барои хизмати бародаро мисол мекушом, иншолло. Бо аппаратура ҳамаша мехарам. Барои чӣ ман гуфта шудам? Барои ки мисол ҳамин 1850 рубл фақат як проекция, мақсад ҳамин рентгена мо кардем. Ҳамин рентгена мақсад ҳамин ҷои худмо ки мешид, ҳамин бародара бепул мекардем. Аз сабаби ки мо ҷо надорем, ман ин кор аку мисол худам деми ҳамин шудагӣ, иншолло ки ҳамин корро ман мекунам. Бародаро дастгир кунем, ба фирм ки беҳтарин савоб мешавад. Аммо 1000 сума як садақаи ҷория мешавад. Не, мақсад ки ҳозир ҳамин подписаться кунанд, 1000 таша ман ба эфир биром, иншолло ҳамаи условиёро ман мефаҳмонам барои бародарон расониданӣ ҳастам. Азор омад, салом ҳам бародар, ки мисол мо равард ҳамиҷа ишон дод мисол. Вақте хича дареғ надорист, омад барои мо, мақсад ҳамин бародар да омад, ина ай худаш ба мошин. Хизмат ча расон. Хизмат ча расон. Мо раҳмати калон доктор да. Я ҷаҳон ташаккур, докторҷон. Мо хизматҳои тура ба болои сар мегирем, иншоалло ки лайк пай хизмат мекунем.